салому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор Тиҷҷе. Инак бо дархости зиёди шумоён омадем ба ҷои фурӯши портерҳо, то ин ки аз нарху навои онҳо бохабар бошем. ҳозир то ҳадди имкон он шахсоне ки агар розигишона метиҳанд мошиношона ба навор гирифта барои шумо пешкаш мекунем. дӯстон, агар ҳамин навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Зеро ҳар як лайки мо барои пешрафти лайки шумо барои пешрафти кори мо бисёр як ёрдами калон мешавад. дӯстон, боқӣ ҳамаи шумо сарбаланду хонаобод бошед, дар паноҳи худованди бузург бошед. Портер 2 соли бароришаш 2010 вагонни. дӯстон, мотораш CRD. вани ҷои боркашонии мошин чӣ хеле ки дида истодед? ин ҳолати балонош намуд аскафои мошин. инҷо расходошонесигӣ тахтаву сахта гуфта, дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, CD плеер дорад, пробегаш 98 000 км пробег. ва ин ҳолати салони мошин. калитош стоп старт буда. нархаш чанд? нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 875 71 81 92 875 71 82. Портер 2 соли барориш 2007. мани намуди бернаи мошин. дӯстони азиз, мошин вагонди, мотораш CRD, на мани намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. инҷо расходошонесигӣ тахтава сахта гуфта, дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, инҷо магнитофон дорад, пробегаш 152 000 км пробег. ин ҳолати салони мошин бисёр, салонашам ҳолаташ хуб. боз мен инҷа мини бар дорад. агар раҳои дур ба сафар кунтон метавонтон ба ҳазур истифода бурда равитон. дӯстон, нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 721 06 42. Портер 2 соли барориш 2009 мошин вагонни. дӯстон, мани намуди бернаи мошин, мотораш CRD, 6 балонаш дар ҳолати хуб. дӯстон, ва инҷа ҷои боркашониш, мана ҷоҳои боркашонишам як бисёр ҳолати хубанда. ниҳо кага бисин расходаш 10 сахта, дохили салон 2 электропакет, ойначош электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, обогрев сидений, пробегаш 330 000 км. ин ҳолати салони мошин. боз мен инҷа мини бар дорад. мана дӯстон, бисёр ҳолаташ хуб. чанд пул гусасид ако? 80. нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 731 27 71. Портер 2 соли барориш 2006 мошин вагонни, мотораш CRD, борташ дароз. дӯстон, борташ дига борти портеро дида дарозишмиам дароз, барашам васеъ. самосвал не? Не, самосвал не. Ага. Ҳамтур да. Инаш элба, инаш салака.
6 balon nov. 6 balonаш нав десон. Инҷа расходашам несиги 10 та ва 7 та гуфте. Дохили салон 2 электропакет, 2 ойначаи пеш электроника, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад, пробег. Ҳай пробегаш мефаҳмем ҳозир. Манин минибар ҳолати салон, сиденияш кожаний, ҳама ҷош 100%. Пробегаш чанде, таго? 1000 чанта. Як круг гашта. Як круг гаштаги будааст пробег. Нархиш чанд? Инаш 75 мегоем, савдо мешавад. нархи мошин 75000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 770 08 47. Портер 2 соли барориш 2008. Мошин вагонни, мотораш CRD. 6 балонош ҳолатош хуб. Манин ҷои боркашониш десон. ҷои боркашонишам бисёр дар як ҳолати хуб. расходош мана 10 та 100 та расходош несиги. Дохили салон 2 электропакет, ойначаи пеш электроника, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 327000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин мана ҳолати салонош бисёр дар ҳолати хуб. нархаш чанд пул акоҷон? 75. нархи мошин 75000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 894 04 44. мана дӯстони азиз, ин буд камтар навор аз нарху навои портерҳо. гарчанде ки мисол дер шуда бошад ҳам, лекин то ҳадди имкон портерҳоро аз нарху навоишон бохабар шуда барои шумо маълумот додем дӯстон. бисёри дар ин бозор бисёри ҳамин портерҳо ҳамаш вагонне. агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.